Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Саимдин 91. Ай ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад по-братски дар ҳамин канали мо подписатсия кунед, лайк, комментариҳои беҳтаринро нависед, фикрони худтона. Бародарони азиз, ина бо як ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Қумсангин, ҷамоати Дӯстӣ, қишлоқи Озодӣ 2, 55 сотиқ замин, 3 дар хона, як ҳаммом дар даруни хона, як ҳаммоми дигар нотамом дар беруни хона. Документҳош 100%ан, ягон камбудӣ надорад. Нархаш 176 000 сомон. Дастрочной фурӯшиҳай. Ин ҳами рақамҳои дар рӯи экрани телефон ҳастанд. Имо, ватсап, вайбер ҳамаи чӣ дорад. Бародарони азиз, метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. Маълумоти бештар дар канали Саимдин 91. Подписатсия, коммент, лайкро фаромӯш накунед. Мо бо шумо ҳастем. Боқии хонаободу сарбаланд бошед. Ташаккури зиёд бо диққататон. бародарони азиз, дар ин ҷо вақти мо ба охир мерасад. ҳазор раҳмати калон, ташаккури зиёд бо диққататон, барои подписатсия кардагитон, лайки мондагитон, барои комментарияи беҳтаринтон. боқии хонаободу сарбаланд бошед. дар амони Аллоҳ. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба авиакаси электронии Муҳаммад Содиқ. Дӯстони азиз, мо 10 солаки билетҳои электронии худро мефурӯшем. Ягон проблема, шикоят шудагӣ нест. Иншоаллоҳ соҳ ба саломат шуморо бурда ба ҷою маконтон мерасонем. Билетҳои электронии мо душанбе Москва, Москва душанбе ба тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия ҳастанд. Билетҳои мо прамои рейс, багаж без багаж. Бародарони азиз, ягон ташвиш накашед, метавонед ба ҳамин рақамҳои рӯи экран буда занг занед. Мо бо шумо ҳастем иншоаллоҳ.